мутолиаи пайвастаи китоб ҳофизаи инсонро бой ва ҷаҳонбиниро васеъ мегардонад. дар даври донишгоҳии озмуни хонандаи беҳтарин асарҳои пешвои миллат дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ зиёда аз 50 нафар иштирок карда байни ҳам рақобати зеҳнӣ намуданд. иштирокчиён аз рӯи низомнома асарҳои таърихии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро мутолиа карда ба саволҳои ҳакамон посух доданд. дар донишгоҳ озмуни хонандаи беҳтарини асарҳои пешвои миллат баргузор гашта истодааст. мақсад аз баргузории озмуни мазкур баланд бардоштани савияи дониши таърихии донишҷӯён, рӯ овардани донишҷӯён ба китобхониву ва аз худ кардани донишҳои таърихӣ мебошад. дар озмуни хонандаи беҳтарини асарҳои пешвои миллат аз 14 факултети донишгоҳ зиёда аз 50 нафар донишҷӯён иштирок намуда истоданд. озмуни мазкур аҳамияти бузурги маънавӣ ва таърихӣ дошта имконият медиҳад ки донишҷӯён асарҳои пурмуҳтавои пешвои миллатро хонда аз таъриху тамаддун ва мактаби давлатдории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон огаҳӣ пайдо намоянд. озмуни беҳтарин донандаи асарҳои пешвои миллат ки бевосита бо ибтикори дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва китобхонаи миллии Тоҷикистон баргузор мегардад. шод аз онам ки дар даври аввалини озмун ки бевосита дар донишгоҳ гузашт иштирок намудам. мувофиқи низомнома ки аз хонандагон бевосита хондани асарҳои пешвои муаззами миллат, доштани маълумотҳои таърихӣ, хондани асарҳое ки бевосита ба фаъолияти пешвои муаззами миллат бахшида шудааст, ҳамчунин ин ки хондани асарҳое ки бевосита ба рушди иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистони соҳибистиқлол бахшида шуда буд иштирок намудам. донишҷӯён таъкид мекунанд ки иштирок дар озмуни хонандаи беҳтарин асарҳои пешвои миллат барояшон имконият медиҳад ки ҷаҳонбинии худро тақвият бахшида таърихи пурифтихори миллати тоҷикро аз худ намоянд. баъди ҷанбасти даври донишгоҳии озмуни хонандаи беҳтарин асарҳои пешвои миллат ғолибони ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм ба даври ҷумҳуриявии он роххат гирифтанд. ташкил ва баргузории озмуни мазкур василаи муҳими ҷалби ҷавонон ба мутолиаи асарҳои пурмуҳтавои таърихии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шумор меравад. Нуриддини Қурбон, Маҳмадсаиди Камол, Мақсади Мақсад барои барномаи Ахбор.